салом дӯсти азиз. медонӣ, солҳост ман фикр дорам то чӣ гуна ин суханро барои ту расонам. хушбахтона ана ҳамин рӯз фаро расид. ҳамаи он чизҳое ки диққати туро ба худ ҷалб мекунанд як тараф гузор ва маро гӯш кун. чаро хушбахт нестӣ? чаро ман лабханди сидқанро дар лабонат намебинам? чаро ту дар худат бовар надорӣ? ман нафаҳмидам, ту аз чӣ камӣ? барои ту чӣ намерасад то шахси муваффақ бошӣ? ягон бор ба худат савол додаӣ ки оё ту аз зиндагие ки паси сар дорӣ розӣ ё не? ё мехостӣ каме дигар хел бошад? ё мегӯӣ ки ин зиндагӣ даври фаност ва тез мегузарад? ё намехоҳӣ ки шахси сарватманд бошӣ? мумкин гӯӣ ки ман дидам бисёриҳо сарватмандонро ба чӣ корҳо машғуланд. Не, намехоҳам. майлаш, ман гапи туро қабул кардам. ана акнун ҷавоб деҳ. орзу дорӣ дар зиндагӣ? надорӣ? Не, бовар намекунам. ту орзу дорӣ ва онҳо хело зиёданд, вале шарм медорӣ гӯӣ, барои он ки метарсӣ ки онҳо амалӣ намешаванд. ту мехоҳӣ он орзуҳои шахсеро ки ин қадар мехоҳад ба ҳақиқат табдилашон диҳад, ба худ ба хок барӣ? Не, ин хел намешавад. ман кӯшиш мекунам то ба ту кӯмак расонам. бо диққат гӯш кун. мехоҳӣ шахсе шавӣ ки фоидаат ба дигарон расад. дасти ниёзмандеро гирӣ. дар лабони ятиме хандаеро биёрӣ. бемореро аёдат кунӣ ва сабаби сиҳатиаш бошӣ. фақиреро як бурда ноне диҳӣ то дар ҳаққат солҳо дуогӯ бошад. сабаби ивазшавии зиндагии дигарон бошӣ. мехоҳӣ? ба фикрам мехоҳӣ, ҳа? аммо ту ба ман гӯй ки барои ин чизҳоро соҳиб шудан ва сабаби иваз шудани дигарон аввал бояд ту худатро иваз намоӣ. агар ту даромади кофие надошта бошӣ, дигаронро чӣ хел ёрӣ медиҳӣ? агар оилаи ту аз ту розӣ набошад, дигар ятимеро чӣ гуна сарашро сила мекунӣ? агар худ хушбахт набошӣ, чӣ гуна дигаронро хушбахт карда метавонӣ? барои ҳамин аз худат сар кун. ба фикрам ту низ ба мисли ман ҳамин хел фикр дорӣ ва мегӯӣ: оҳ, зиндагӣ, зиндагӣ, одамро ба чӣ пастию баландиҳое ки рӯбарӯ намекунӣ. чӣ қадар азобу машаққатест ғами ту. чӣ қадар сахт аст таҳаммул кардани дарди ту. аммо барои ман басанда аст. дигар намехоҳам бо ғаму ғусса боқимонда умрамро сипарӣ кунам. дигар намехоҳам кунҷи хона шишта чӣ гуна паси сар шудани рӯзҳои тезгузари туро фикр кунам. дигар ту маро дар дасти худ гирифта наметавонӣ. ана акнун навбати ман шуд.
дигар дар ин ҷангал ман шоҳам. дигар дар дасти худ мегирам ҳаётамро, боқӣ монда умри мондаамро. барои ман бас аст, таҳаммули қонунҳои туро надорам. имрӯз рӯзест ки ман фаҳмидам барои чӣ ба дунё омадам. имрӯз рӯзест ки ман фаҳмидам нақши ман дар филми зиндагӣ шахси муваффақест ки фоидааш ва дастёриаш ба ҳама мерасад. имрӯз ман дарк кардам ки ман бояд пеш аз дунё рафтанам коре кунам ки дигарон номи маро ҳангоми ба забон овардан орзу кунанд ва фахр кунанд ки чӣ гуна инсоне буд. нотакрор. орзуҳои калон мон ва онҳоро ба мақсад тартиб деҳ. нақшаҳои кориятро навишта ҳаракат кун то аз пайи амалӣ шуданашон бошӣ. ту дар ин дунё танҳо барои хӯрдану нӯшидану пӯшидану хоб кардан наомадаӣ. ту шахсе ҳастӣ ки лоиқи беҳринҳоӣ. ту инсоне мешавӣ ки дигарон орзуи ба мисли ту шуданро мекунанд. зиндагии туро як сухан метавонад иваз кунад. сухане ки то имрӯз ту онро ба забон меовардӣ, аммо бебоварии комил дар худ. сухане ки дар назди ҳама мегуфтӣ, аммо исботаш нуқтае надошт ки туро қувват диҳад то аз ҷой бархезию ҳаракат кунӣ. ҳангоме ки тамоми дунё барои ту бовар надоранд, бовариятро аз даст надеҳ ва бигӯ ман метавонам, ман муваффақам, ман хушбахтам. саломат бош.